дастаи мунтахаби тоҷикистон дар доираи омодагӣ ба марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2023 дар ҷамъомади таълимиву тамринӣ дар шаҳри Дубай бо тими миллии Сурия бозии дӯстона анҷом дод. Вохӯрӣ дар варзишгоҳи Ал-Авири шаҳри Дубай сурат гирифта, бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи суриягиҳо ба анҷом расид. Голи ягонаро дар дақиқаи 16-ум Умар Ал-Сума ба ҳадаф расонид. Ёдовар мешавем, ки дар ин вохӯрӣ аксари футболбозони калидӣ аз қабили Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Алишер Ҷалилов, Парвиз Умарбоев бо сабабҳои гуногун ба майдон набаромаданд. Ин бозӣ барои тими миллии кишвар як марҳилаи санҷишӣ ба ҳисоб мерафт. баъди анҷоми ҷамъомади таълимиву тамринӣ дар шаҳри Дубайи Амороти Муттаҳидаи Араб, тими миллии Тоҷикистон ба шаҳри Бишкеки Ҷумҳурии Қирғизистон рафта дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи F се бозӣ анҷом медиҳад. Миллипӯшони тоҷик аввалин вохӯрии худро дар доираи ин мусобиқот 8 июн бо якачини Мянмар доир менамояд. пеш аз ҳама мунтахаби Сурияро ба муносибати ин ғалабааш табрик мекунам. онҳо хуб бозӣ карданд ва аз ҳамон як имконияте ки доштанд ба хубӣ истифода бурданд. мо низ хуб бозӣ кардем ва кӯшиш кардем ки бештар дар хатти ҳамла кор кунем. мутаассифона аз чанд имкониятҳое ки мавҷуд буд истифода бурда натавонистем. набудани аксар бозигарони калидӣ таъсири худро расонид, вале дар умум мо бо тағйиротҳои худ ба ҳамаи бозигарон имкон додем ки ҳунари худро нишон диҳанд. Муҳриддин Ҳасанов низ бори аввал дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ба майдон баромад, ки ӯро низ ба ин муносибат муборакбод мегӯям. дар маҷмӯъ аз бозӣ қаноатмандам. Also, congratulations to Kazanov to make the first game in A national team.